салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз баъзе навигариҳо ва хабарҳои муҳим ва тағйироти иловаҳо дар қонунҳои федератсияи русияро ба шумо мефаҳмонам ва як кӯмакпуле ки 450 000 рубл ба кадом оилаҳо дода мешавад, инро низ мефаҳмонам. шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва видеоро падилитса кунед, то ки дигар ҳамватанони мо ва дигар тоҷикзабонҳо огаҳ шаванду истифода баранд. баъзе шумо мегӯяд ки мо лайк мемонем, дар ватсапи ман менависед лайк мемонед. подписчикои муҳтарам, ин лайк мондан, ин фоидааш ба худи шумо мерасад. аввали аввал вақте ман як видеоро масалан тайёр мекунам, муддати соатҳо қонун варақ мезанам ва 3 соат 4 соат онро масалан тайёр мекунам, монтаж мекунам, дар ютуб мемонам, аммо шумо я лайк вақте мегузоред, баробари ман шумо савоб мегиред. 4 соата кори ман баробари як лайки шумо савоб мегиред. ин садақаи ҷория мешавад. ва ҳаминро гуфтанам ба ман занг назанед, имконияти ба зангҳои телефони ҷавоб додан надорам, серкор ҳастам ва саволҳо такрорӣ бошам, ман ба саволҳои такрорӣ ҷавоб намедиҳам. видеоҳои пештараро бинеду истифода баред. ва ҳаминро гуфтаниам ки ба шумо ваъда додам ки дар сафар бошам, дар тамошо бошам, дар куҷо ки бошам, агар хабарҳои нав шуд, тағйиротҳои нав шуд, қонунҳои нав шуд, ман ҳатман 15-10 минут 20 минут вақт ёфта ба шумо видео када пешниҳод мекунам. барои ҳамин айни ҳол мана бинед ки ман дар куҷо қарор дорам, дар река Москва, яъне ки хостам ки як дар ҳамон кишти шишта як ҳавои тоза нафас кашам. барои ҳамин ба шумо видео карда пешниҳод мекунам. ҳаминро гуфтаниам ки армия аз соли 2024 сол аз синни 19 сола то 30 сола ҳатман дар Русия шаҳрванди Русия хизмати ҳарбӣ мекунад. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки масалан насити русский язика савол додед, айни ҳол қонун дар бораи гирифтани шаҳрвандӣ аз 26 октябри 2023 яъне дар амал мешавад. то ин вақт муҳлат доред насити русский язика ҳуҷҷат супоред ва гражданин федератсияи Русия шавед. чунки ин насити русский язика дар 26 октябр 2023 сол аз байн меравад. ва киҳо ҳуқуқи гражданство гирифтан доранд дар 26 октябр сар карда, нафароне ки 5 сол бо вид на жительство зиндагии доимӣ дар Русия карданд, забони русиро медонанд. нафароне ки 3 сол контракт хизмат карданд бе РВП, бе вид на жительство гражданство мегиранд. ин фармони президент аст. нафароне ки ЗАГС доранду фарзанд надоранд, гражданство гирифта наметавонанд. нафароне бо госпрограмма переселени гражданство гирифта метавонанд. ва ғайри ин дар бораи ёрдампули 450 000 ба шумо гуфтаниам ки моҳи июл бо маҷлиси калони роҳбарони масалан вазорати идораҳо ва роҳбари давлат, ин барои ғамхории оилаҳои серфарзанд 15 миллиард ҷудо шуд барои оилаҳое ки ипотека мегиранд ё ипотека доранд. кадом оилаҳо ба ин пул 450 000 рубл дода мешавад? оилаҳое ки аз 3 фарзанд зиёд доранд, оилаҳое ки аз 1 январи 2019 сол фарзанди сеюмаш таваллуд шудааст ё баъди сеюмаш, масалан сеюм, чорум, панҷум, шашум таваллуд шуда бошад, анами 450 000 барои гирифтани ипотека ё ипотека дошта бошад дар банк гузаронда мешавад. ин як дастгирӣ аз тарафи давлат аст. инро бояд бидонед ва ипотека доштагиҳо ҳаминро истифода баред. ва ғайри ин нафарони зиёд дар бораи пособия пенсия саволҳо мешавад. масалан Олия Ҳисориевна, Нусратло Манонов, Даврон, Фазила Мавҷуда ва ғайраҳо ва монанди инҳо бисёр саволҳо шудааст. саволҳо ба бораи пособия, нафақа, пенсия, регистратсия. ман ба шумо гуфтаниам ки агар ки дар шаҳри Москав касе зиндагонӣ дорад, дар куҷо ки набошед, регистратсияи 3 моҳа бошад, мумкин пособия ҳуҷҷатҳои шуморо қабул кунанд, аммо шумо бояд ҳар як 3 моҳ баъд регистратсия кардан гиред. аз ҳама хуб мешавад 6 моҳа регистратсия ё 1 сола кунед, баъд давом додан гиред барои гирифтани масалан пособия. бе регистратсия намешавад. нафароне ки дар бораи пособия савол додед, гӯш кунед, ман видео дорам дар каналам, яъне сода тоҷикӣ гуфта фаҳмондам. видеои пештараро бинед, ҳамашро фаҳмондам ва истифода баред. чунки пособияи 2023 сол аз январ пособияи универсалӣ то синни 17 сола дода мешавад. ин 6 намуд пособияро аз байн бурд. дар бисёр областҳо, регионҳо анами нафарони универсални пособия таврӣ кардан то синни 17 сола, пособияи путинский, пособияи ба беременность, пособияи то 3 сола, аз 3 сола то 7 сола зиёди онҳо аз байн рафт. барои ҳамин онҳо баъзеашон мегӯянд ки ҳамин универсали пособияро мо ҳисоб кардем, аз чунин пособияе ки пештар мегуфтем зиёдтар аст. барои ҳамин мо ҳаминро таврӣ кардем, аз ҳамин
пособия барои ҳар як фарзанд гирифта истодаем. хоҳиш мекунам нафароне ки аз кадом шаҳр областҳои русия ҳастед бо кадомро пособияро туғрӣ кардед, ҳуҷҷатгузорӣ кардед, гирифта истодаед, чӣ қадар мегиред, ҳамонро илтимос дар комментарияҳо нависед. ин барои як кӯмак барои ҳамин тоҷикзабонон мешавад ки онҳо низ шаҳрванди русия ҳастанд, мехоҳанд пособия гиранд. шумо нависед бо кадом роҳ гирифтед, чӣ хел муроҷиат кардед, аз ҳамон област шаҳри худат ки боши навис номи шаҳрата, чӣ қадар мегирӣ, чӣ ҳуҷҷатҳо пешниҳод кардӣ, ҳамон нафаре дар шаҳри туай ваям аз ту ёд мегираду пешниҳод мекунад. ин як савоб, як садақаи ҷория мешавад. бовар кунед аксарият шумо пособия мегиред, аммо як калима навистан барои шумо зур меояд. аммо мо 3-4 соат ман ҳамин канали ютуб монтаж карда видео карда барои хотири шумо ройгон, барои хотири як савоб маслиҳати бепул медиҳем. шумо як калима ду калимаро нависед, аз куҷо пособия мегиред ва чӣ ҳуҷҷатҳо пешниҳод кардед ва чӣ гуна чандпулӣ мегиред. чунки ҳар як минтақа регион ҳар хел пособия медиҳад, вобаста аз бюҷети он ҷо аст. ғайр ин гуфтаниам ки пособия нафаре ки зан шаҳрванди русия бошад, доход дошта бошад, ҳатман имконияти пособия гирифтан дорад. агар кӯдаки то 3 сола дошта бошад, хурд бошад ё ки дар хона ягон инвалид маъюб бошад ки вайро нигоҳубин кунад, аз вай справка доход талаб карда намешавад аз он зан ва он зан пособия барои фарзандонаш дода мешавад. он зан бояд шаҳрванди русия бошад. агар нафарони ҷои кор надоред, зан шавҳар самозанияти тоғрӣ кунед дар налог, 3 моҳ ки супоридед масалан доход мешавад, ҳамонам имконият доред маълумотнома гиред, аз налоги ҳуҷҷатҳои худро супоред. кадомед ки сарфам намеравед ба қонунҳо, бо ҳамин ҳуҷҷатҳо аз куҷо чӣ ҳуҷҷат гиред, ба куҷо супоред, ба юристҳо ва адвокатҳо муроҷиат кунед. онҳо ҳатман ба шумо мефаҳмонанд, пурра мефаҳмонанд. ариза бошад ариза менависанд. ин кори адвокату юрист аст. на ҳама ҳуқуқшинос аст, на ҳама забони русиро медонад. чем сарсон саргардон гаштан идора ба идора, як бор маслиҳат мегиред, як бор ариза месупоред. ин бар нафъи шумо аст. оё агар аризаи шумо мусбӣ шавад, манфӣ шавад, ин вобаста аз юристу адвокат нест. адвокат юрист вазифааш ариза навишт, меҳнат кард ва шумо аз супорид ё ки ба шумо маслиҳат дод, ним соат 1 соат ҳамаро фаҳмонд. дигар вазифаи вай нест ки шуморо пособия додан ё надодан. вазифаашро ӯ аллакай буд кард. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки масалан видеоҳоро мебинед, хоҳиш мекунам падилитса кунед ба дигарон ҳатман падилитса кунед ва шиносҳои худ ба ҳамсояҳои худ раванд. дар амони аллоҳ бошед, саломат бошед.